салому дуруд дӯстони ман ва тамошобинони азизи канали Футбародарон. Инак равзанаи трансферии зимистонаро кушода гуфта эълон мекунем. Ин маънои онро дорад ки давоми 3 рӯзи оянда моро дар бозори трансферӣ хариду фурӯшҳои ҷолиб ба интизор ҳастанд. Аммо мавзӯи имрӯзае ки мо пешкаши шумо мегардонем бештар алоқаманд аст ба равзанаи трансферии тобистона. Яке аз беҳтарин футболбозони ҷавон дар дунё Эрлинг Холланд бо ҳунарнамои худ маҷбур сохтааст то грантҳои аврупои назди дари роҳбарияти Боруссия дар навбат истанд. Дар ин рӯйхат мо метавонем номи як қатор дастаҳоро номбар кунем ки ҳар шаб роҳбарони онҳо дар хоб Холландро бо формаи дастаи худ мебинанд. Бавария, Реал Мадрид, Барселона, Манчестер Сити, Челси, Ливерпул, ПСЖ, Ювентус ва Манчестер Юнайтед. Инҳо ҳама хостгорони Холланд мебошанд. Аммо бисёртар номи ду даста бо Холланд алоқаманд мегардад: Барселона ва Реал Мадрид. маҳз байни ин дастаҳо метавонад тобистон барои Холланд рақобати шадиде сар занад ки оқибатҳои нохубе хоҳад дошт. Дар барномаи имрӯзаи худ мо маҳз оиди ҳамин мавзӯъ маълумот хоҳем дод. Премер-лигаи Англия истироҳати зимистона надорад ва маҳз ба ҳамин хотир инҷо рақобатҳо идома доранд. Пагон мухлисонро рақобати хело ҷолиб байни Ливерпул ва Челси интизор аст ки ин бозӣ баҳри мавқеи дуюми ҷадвал хоҳад буд. Ҳар дуи дастаҳо барои ғолиб шудан омодаанд дар майдон ҷонашонро фидо намоянд. Тамошои ин ва дигар рақобатҳоро ҳамроҳ бо як икс метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Ташфут. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона ва Реал Мадрид ҳарчанд ки дар майдон рақибони оштинопазир ва дерина ҳастанд, аммо байни роҳбарияти ин дастаҳо муносибати хуб дида мешавад. Хусусан проекти Суперлига дастаҳоро боз ҳам наздиктар кард. Онҳо якҷоя зидди УЕФА ва Ла Лига муборизаи беамон бурда истодаанд то мусобиқаи худро роҳандозӣ намоянд. Вале чӣ тавре ки дар аввали барнома қайд кардем, Эрлинг Холланд метавонад сабаб шавад ки муносибати дастаҳо вайрон гардад. Барои чӣ? Чанде пеш нашрияи Марка хабар дод ки Флорентино Перес мехоҳад дар оянда сегонаи хатти ҳамлаи Реалро аз Винисиус, Холланд ва Мбаппе тартиб диҳад. Ба ақидаи ӯ дар майдони нави Реал ки дар анҷоми ҳамин сол ба истифода дода мешавад, бояд беҳтарин бозингарони дунё ҳунарнамоӣ кунанд. Нашрия қайд мекунад ки Барселона дар навбати худ барои Холланд мубориза хоҳад бурд ва Лапорта мехоҳад бо ҳар роҳ воситаи нақшаи Пересро вайрон кунад. Яъне мақсад ба даст овардани ҳамлагари норвегӣ аст. Муассана ҳамин рақобат дар бозори трансферӣ сабаб шуда метавонад то муносибати дӯстонаи байни роҳбарони Реал ва Барселона вайрон гардад. Ҳамин тавр дар амалисозии Суперлига эҳтимол аст ки Перес танҳо монад ва ин лоиҳа бе ному нишон аз байн равад. Баъзеҳо бар он ақидаанд ки Барселона ва Реал Холландро ба даст оварда наметавонанд, зеро шароити молиявиашон он қадар хуб нест. Реал бо маблағи бештар аз 1 миллиард майдони нав сохта истодааст ва болои ин бо Мбаппе шартнома мебандад ки ӯ маоши хело калон мегирад ва ҳамчунин Реал ба Килиан баъри дароз накардани шартнома бо ПСЖ бонуси калон ваъда кардааст. Дар ин ҳол дастаи шона чӣ гуна метавонад Холландро бихарад? ҷавоб хело оддӣ аст. Мадридиҳо қарз мегиранд. Бо Барселона низ чунин ҳол. Каталониё беш аз 1 миллиард қарз доранд, аммо баҳри анҷом додани трансферҳо Лапорта метавонад маблағ пайдо кунад. Чӣ гуна дастае ки ба кризис гирифтор аст, тавонист бо арзиши 55 миллион евро футболбоз бихарад? Бале, ман Ферран Торресро дар назар дорам ки чанде пеш ба Барса омад. Хулас маблағ мушкилӣ нест. Мухлиси дар розӣ кардани агенти Холланд ва хоҳиши худи футболбоз аст. Шояд баҳри хуб нигоҳ доштани муносибатҳои дипломатӣ Перес тану бо ба даст овардани Мбаппе қаноат кунаду барои Холланд мубориза набарад, яъне аз харидории ӯ даст кашад то Каталониё дар даъват кардани ӯ муваффақ гарданд. Ин вариантам имкон дорад, зеро мадридиҳо дар мавқеи Холланд айни ҳол футболбози ниҳоят хуб доранд ки он Карим Бензема аст. Хуб мешавад ки дастаҳо байни ҳам дар ин мавзӯъ якдигарфаҳмӣ кунанд. Шахсан ба фикри ман варианти беҳтарин гузариши Холланд маҳз ба Барселона аст. Пас аз рафтани Мессиву Роналду Эл Классико на чандон ҷолиб аст ва умуман таваҷҷӯҳ ба Ла Лигаи Испания кам шудааст. Ин бозингарон ки статуси ивазкунандаи Месси ва Роналдуро доранд, метавонанд дар ду дастаи бо ҳам муқобил ҳунарнамоӣ карда ҷолибият ва интригаро дубора зинда кунанд. Ин ба фоидаи ҳам Реал ва ҳам Барселона хоҳад буд. Шумо дар ин бора чӣ андеша доред? Ҳатман дар комментария нависед. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо будам ман Беҳрӯз Артиков ва ин канали Футбародарон. Лайк мондан ва обуна шудан дар каналро фаромӯш накунед. Хайр то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед.